يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا لا ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайр шуде бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ин навор аз хонаи модарҷони ма мешавад ки ма як бегоҳӣ ифторда рафтам, инҷа гӯшт бирон кардану чизе ки кардам барои шумо навор кардам. духтаро гӯштбирони хеле кабоб мегем, обдорак ба мазза, тагиш дахе картошка жарита, болошта гӯштбирон ам хеле хӯроко кардану пирашки инҷа навор кардистам. дастони модарҷон беҳад ба мазза мепаза. навор кардам, худаш пухтестай истида келинмон пирашки кардиста, хаймаам ҳамроҳшон ёрдам кардистам, камки навор кардистам. бо аки иҷада штатив надорум, баъда навор мекунам, бо ёрдам кардистем якҷоя, барои ки и пирашкиёро ҳамсояи падез монда тақсим кардем. бо ҳамха пирашкиё ба мазза шудаги буд, ҳамхалира алафишам беҳад нағз мебинам. картошкагиш буд, дарунашда гӯшти фарша камтар тафт додагиян, хеле камтар зирбондагиян, жарид кардагиян дарунашда ба мазза шудагия. хеле нами приправа бинен, ҳамаи чӣ дора дарунаш. хеле пирашкия хеле алафиш бу вапши ба маззатара, картошкашам ба мазза буд, хати гӯшта ҳабонами жарид мекуниша беҳад хушхӯр мешавад. дар хамираш об, намак, орд, як дона тухм, як қошиқ равған андохтам. келинмо пурсидам, барои гуфтам духтаро дама гап мезанам. як дона тухм, як қошиқ равған, об, намак, орд. духтаро хамиршам хеле мешӯрен, на сахти бад, на сусти бад, нормали ранги хамири манту бад тунукиш мекунем, хеле мепечонемша. осонакай печонданаш беҳад пирашкиё ба мазза меша. бовар кунед, ина дар равған пухтестан, ҳам ма пухтестам, ҳам учам пухтестай, ҳам навор кардестам. раҳмати калон дӯстони азизи ма барои дастгириҳотон, барои суханҳои хеле хуб дар комментария менависен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ки дили соф дорен, суханҳои беҳтарин менависен. раҳмат барои лайкҳо, барои дастгирӣ, ба ҳамаи шумо миннатдориҳома баён мекунам. худованд ҳаматона нигаҳбон боша, дар куҷое набошен, дар паноҳи исматаш нигаҳбон боша. моҳи шарифи рамазонам аллакай нами чанд рӯз ба шумор монда. духтаро беҳад зиқ мешавем, барое ки ин моҳ дар як сол як бор мебиёя. ҳам хеле омӯхта мешем дар рамазон, бовар кунем омӯхта шудагим. зиқ шудестам ки хе моҳи бузург, моҳе ки гуноҳомона аллоҳи меҳрубон мебахша, хайрхуш мекунем. чанд рӯз гарм када ба духтаро ҳозир як бора хунук кадай, ҳаво борон бас намеша. дарахти таги тирезаи хонаи чама сиёмка кадам, дарахти себай ҳам хегил кадай, хушрӯй ки ҳавои тозаи баҳорию камтарак хунуктар, хай боинами аз 2 рӯз пас бо гарм мекадай. бонувони азиз, ин шанса даст надиҳен. шансе ки ширкати атомӣ додагия, ширкати кореягӣ барои занҳо як беҳтарин шансе ки дар хона нишаста маблағи иловагӣ ба даст меорен. ҳар моҳа, ҳар ҳафтаина маош дора. беҳад кори нағзай, кори хеле расходи зиёдӣ надора дар ин кор. дар 6 моҳ як бор аз кабинетон харид мекунен. духтаро тамом кора пеш мебарен. танҳо 2 одами активни тактонда меборен. бо одами шумо кор кардан мегира, одам мебора, ҳамихе структура калон мешавад, маоша гирифтан мегирен. хариду фурӯш надорад дар ширкат. духтаро тамоми маҳсулотҳое ки дар ширкати атомӣ дида мешавад, гиёҳие, табиие, ҳамаш витаминҳои бениҳоят хубае ки барои норасоии ҳар як узви бадани ҳар як инсон фоидаи калон дора. хемохимш ки дар ҷаҳон номери 1 меиста, витамини аз ҳама бо зуртарш дар ҳамаи ширкати атомӣ. духтаро чизе ки харидорӣ мекунен, ҳамин хемохим барои асабамастаи, барои зӯпа майда кардан, барои бачадона личени кардан, табобати бачадон, мӯи сара нарезондан, ҳамашда ҳам фоида мекунад, ҳам витамине, ҳам бо крему мазҳо дора барои таҳти рӯра хушрӯ кардан, шампунҳо барои барқарор кардани мӯи сара резонданаш,
барои рӯшноии чашм ҳамашда ҳастаи духтаро. Барои метонен ки хутонда харидорӣ кунен, барои модаратон, барои ягон одами наздиктон мехарен, ҳам ширката кора давом додан мегирен, ба қуллаҳои баланд мерасен. Духтаро наставникам роли калона бозӣ мекунад. Наставники беҳтарина ма барои шумо тавсия медиҳам. ма ҳар каса медонем ки тавсия намедиҳем. Одамои хубе ки дастгирӣ мекунанд, командаша якҷоя пеш мебаранд, ма ҳамора дастгирӣ мекунам. ҳатто бинед намояндагони Корея аз ҳамин ширкат омадагианд. номерои рӯи экран бинависен духтаро. Наставники беҳтарин шуморо ба кор қабул мекунад. аввал меомӯзонад, ба кора сар мекунед. 애터미 비즈니스를 하고 계시는지 이걸 쭉 저도 듣고 또 봤습니다. И в этот раз мы первый раз приехали в Таджикистан. Мугем не просто приехал, он все послушал, все посмотрел, насколько вы работаете в этом, насколько вы включены. 제가 아직도 궁금한 게 좀 많이 дар инҷа гӯшбирони мо тайёр шуд. беҳад бамаза омадагӣ буд. дастою чаҷонам дарда набина. инам хеле гӯшбирони бамаза кардан. аллакай 1-2 минут ифтор да мондай. тайёрӣ дидистем, ҳамара бурда накриват кардистем. инҷа болои столда чизора гирифтем, ҳозир мебарем дастархонда. худованд шумодам насиб гардонад духтаро. медонам ки бисёриётон дар ғарибии навора тамошо мекунед. дар орзуи кенам хе хонаи модарҷон омада шиштану як пиёла чой хӯрданай. худованд шумодам насиб гардона. кадоме ки модарошон гузаштагӣ, аллоҳ раҳмату мағфират кунад падару модарони гузаштагиёра. ина духтаро менюи ифтор гуфтен дар ҳамин моҳи шарифи рамазон. ма кӯшиш кардам ки то рафтан ма то пухтани хонара чизе ки боша, ма барои шумо як рецепта, як мотиватсия, як ифтора барои шумо навор кунам. партом ки ҳамихе бисёри бад хоҳиш карда будем ки партоенам хали ифторора. ма ба хотири шумо духтаро ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон як идея шава шумода барои ҳамин парфтам. дар инҷа барои саҳархӯрак тайёр кардистам шаурма. кӯдакода шаурма маъқул шудами хоҳиш кардан. шаурма кардистам. мирға дар сковородка пастакак мондам, жарит кардам ша. капустай, салёни бодринги ҳам хали свежияй, ҳам помидорай, картошка жарит кардагим. барои ки картошкаро нағз мебинанд кӯдакои ма. картошка жарит кардам дарунашда. хайнами майонез, кетчупша да тагушами хел камтарак мекунем. баъд мирғ ҳамаами тайёр кардаги начинкоҳора рӯи ҳам монда мепечонем. охир да вақти печондем духтаро, шаурморо дар сковородкаи холӣ камтар сирх мекунем ша. камтар аввал як тарафша мекунем, ба дигар тарафша сирхакш мекунем. хали хрустяши мешава, қоқак мешава. беҳад ба бамаза бо мешава. хали баъд ма охир да хел кардам ша. шаурмаи бамаза мешава. ҳами ваён майдатар будай. лавашо майдатар будай. аҳамият надодам гирифтанда. ай магазин размериш камтар майда будай ки бисёр андозӣ мекафа иё. ҳам тинуктар. айнорма бисёртар андозӣ баъд кушода мешаванд духтаро. барои ҳамин камтар дохтам начинкаша. дар инҷа хомшӯрбо кардистам барои ифтор. хомшӯрбои бамаза. хомшӯрбои мам аллакай пухтагие мекушумша. ҳозир тайёрӣ барои ифторай духтаро. худованд рӯзаву тоат ибодатҳои ҳамамона ба даргоҳш қабул гардона. моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак бошад. духтаро, ина борои ма омад аз Хитой. ҳозир нишон медиҳем, распаковка мекунем. ҳамаша якҷоя мебинем. ина духтарои амир дехтон бухшом бо ҳатто купон мондагия даруниш дай худаш чизи арзонакай миҷара қат мекуна. бибинед вообще дига хеле ҷаша мекушои баъд вай меша миҷа қат кунакай бо даруниша купон мондае ки ина и дафъа ма бихарам купон қати арзонтар. ина 1 юан арзонтар мегирам. миҷа қат куна гирифтем. ҷи ҳамаша распаковка мекунам. ина распаковкара сайфед. и духтаро чия? иждам ҳатто купон монди яъне дарунишда. ижда 2 юан. и худаш ами 5 сомони химонае ҳам қайбоира вес надоре. бинед чӣ хел сабукай. и барои худам чӣ кардам? чӣ мегӯянд ша? подводка. бинем чӣ хеле бои қатиш ни хали дора. ин қати резинови будае. да меқапи подводкара чанд намуд стрелка мекашӣ. удобнее. бинед чӣ хушруша. и подаркаи дарунишда меоя. ина подводка. калонаки хушру. фирмаша ки бисёр таъриф кардаги будан. ира бинед. матви борияй. май мивай кардам худамда. заказ кардам ба вадастои ки буд.
хали сиёҳ намешад. навли қоқшал бо нишон метиём. Ай заказ кардам худамда қатина иш бугуфт падарка мебиёда ништа омада. Баъд аввал иҷоа нишон метиём тухтаро. Иҷода ина гирифтем мебинем. И бигуди мекунӣ, ина зажимаш. Дару бигуди кунака ина. Мебинем чхоли мехали мешава. Тоб метиша, бигуди мекунӣ. Барои кӯдако гирифтамша. баъд ахтаро бисёриё мепурсанд ки боро биё чӣ мефаҳмем. Ина миҷада ҳар як бордам хенавистагӣ ҳаста. Ина мисол номерои телефони ман қатъи номам, ина сурайё, ина номерои телефоном. Ҳама ми борои ман даст номам қатъи номером ҳаста. Ман мерам ами карго нома қатъи номером мепурсам, борма мегирам. Бори ими нахада мебиёяд. Ина ҳозир нишон медиҳам. Ин чия духтаро? Барои лист гирифтам тефлонови бумага. И дафъа ихтиёр заказ кардам ки 2 комплект шуда 2 дона ба. Ида бинед чо упаковка шурӯъ кардиам борои кардиам. Бридаги тайёр ина чени листам 2 мегӯ 3 та будаe духтаро. Ман хиёлам 2 дона. Нами 3 тара ман арзони хоки сиёҳ гирифтам. Ида бинед чо килёнка борияй многоразовия. Во чени лист ман размер ба размер дора. Ман чен када гирифтам ки штоби ҳамин чени листи интихобкам бошад. Ҳамун размерша чанд намуд размер дора. Чӣ намуде хоҳед? ҳастаи 3 та будаe. Ман хиёлам 2 та ина 3 тарои кардиам. Чӣ зур ина ҳамаи чиз ман метавонам аз Хитой заказ кунам духтаро. Шуморо ҳам метавонед кадомитон мехоҳад курсша ёд гирифтан номерои ман да муроҷиат кунед, ёд метиёмтон. Бо нархи арзон ёд метиём. Качествени ёд додани ман ҳамаш бо секретоша. И чихоли телефонай духтаро ина. Барои планшети духтарам гирифтам. Чихолай бинед. Ина резинови. Инам ёд дар чизо қиммати ҳаста инами чихоло ки ман ҳамиёраку арзони гирифтагим 5 сомон 6 сомон гирифтагиам. Я бинед весам надорам. Буроя мумкин ана 10 сомон груба ғалтида боша. Лекин ира мегири ай ҷои чихоло 40-50 сомон бо намиёви хали чихолои вая ҳар хела ба дилат маҳкоша. Анака иҷа бо распаковка давом дора. Бо ира мем паковкаш шурӯ упаковкаш беҳад хушрӯи бад. Ира мем листяш бо чӣ бошад? Ба фикрам платья ҳай. Духтарам да заказ кардам. Платья материали шовкак, хушрӯҳак. Барои вай ида остин дарозар. Дига мепуша. Иҷаш маечни духтаро ин необычне. Ира бинед ча хушрӯча. Ира духтарам да кардам. Ида мепушан ха остин дароза ки ба мане и куш шодад места духтаро. Иҷаша бинед ранги юбка ҳай. Миёнаш ранги юбка ҳай. Иҷаш маечне даҳаншам хушрӯаки нежния. Материалшам хушрӯ бо карман дошта. Иҷаша бинед киса дошта. Беҳад хушрӯе. Ина чизакои духтарам заказ кардам аз Хитой. Ҳозир ҳамаша распаковкаро давомша бинем духтаро. Бо иҷода заказ кардагим. Мекушам беназия. И топай духтаро ҳай ира нишонам начин мешавад. Топи барои дудакон духтаро кардагиам. Баъд леки качествени мебиём. Ман як бор дигам заказ карда будам. Ҳамун топ омада буд. Чотки буд. То нижни билё ҳамаи чишона ман заказ мекунам. Ина ишам ваяй подводкаи духтаро. 2 та подводка карда будам. Якта укачиса, якта и дына муча кардам. Иш бо ваяй. Яъни хали чизаш бориктар буд. Кашиданаш дай хали борикай. Профессиональный. Уж гаустарак буд, иш не хали борик. Ашам хас сиёҳай. Гуфтам дына муча кунам. Кадомиш ки удобни боша, маҳкум боша, истифода мебарам ки ниҳат шушруча, удобнича. Анака иша мекушем. Чӣ боша? И футболка фаҳмидимаш. Футболка барои Зайнаба кадом. Ина футболкаша бинед хушрод маълумае ки брендовияй. Футболкаш ина ай этикетош. Ина оверсайзаш хош паҳмакай. Ина иҷаждам надписи майда чавай кардем. Футболка заказ кардем. Оз мепушашад пешим даш дадора. Баъд мебинем танашда. Ҳама размери кӯдакон аллакай медонам. Чени чон заказ кардем. И бруки джинсай. Духтарои бруки джинс. Ина джинса май ҳамунҷо заказ кардам. Ман оригинал гӯки ҳамҷо фирмини чизои бренд дорад, чизои нормали дорад. Чӣ
чен ба чен шайнози пушида футболкаш чен ба чен шайна бруки джинс шабинен джинсои ҳамо оригиналнеш ина китс фирмаи инами фирма знаменития да хитои зурай шоди брука бинен чихел кшодай чихел необычняй стилшам гизалай бад кшоди почаша бинен духтаро ира бинен чихел кшодай анами стил мода ҳай ам духтари мада махпушида стил кадамша шаметиямша пушидан гира тан дад неста кшода кай озлобад мепушаша идам хали мода шуда ана иҷада боз партика кадагиям талстовка шам ба ами зайнаба кардам шам нормал месозай маҳқулш будам хай талстовка ина кардемша талстовкашам соз ҳозир иҷаша мебинам духтаро и чия стакани термостакан духтаро ягон ҷо мерико об менӯшӣ хеле ҳук шода мешуда ина нержавика ҳай 350 миллиграмм об мебара ягон ҷо мебари бо хеле плод намахтам шевне сахт хуш меша об менӯшӣ ай кардам боз ина и вая блокнот ина блокнот 96 лист ам хали кардам беҳад ирам хушрӯа духтарам байра када блокнотам дарунша нишонтим ина минам блокнот хушда маҳбуб буд ям шуча бо давомдора распаковка чӣ бошад ки абадо дута абадо кардам ҳардушонда духтарода абадокои нежный последний распаковка барои хидмат и тухма мемонем иҷада ина хеле мекунем тухмо ровни мебраша бо иҷашда себа ягон тухма бо тухм ба фикр фақат тухм да мешад мекунем я размер мебурада хеле как тёрка борияй нарезанный чизора тухм да ба фикрам бад ям хат қимат набуд арзонам буд заказ кардам шай ҳамира интересненькие чизо инам қа распаковка борои мо омад духтаро инам хел барои кӯдако заказ кардам رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان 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 رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا